Бачаҳо ягон кор карданд дар кор. Ягон кори ҷолиб боша. А главное бепул. О, давай чилик дангалбозӣ кунем. Чилику чӣ? Чилик дангал. А, шумо намедонед чилику дангал чиай? Биё мефаҳмонам. Салом ҷураҷони азизу меҳрубони ма. Раҳмати калон ба ҳаматон барои дастгирӣ. Медонем дар кӯдакӣ вақте ки мо дар кӯча ҷамъ мешудем, ҳамеша мехостем ягон кори шавқовар, бепул ва беиҷозати падару модар кунем. Баъди давидану ҷаҳидану паридан, мо ҳамроҳи бачаҳо ҷамъ мешудему фикр мекардем ки бо чӣ бозиро накардем? Чилику дангал. О, точно! Ман мерам айхона чилику дангал ма меорам, шумо бошен то омадани мана даврара бикашен. Э бача, чӣ мековӣ? Чилику дангал моча. Ман чилик дангалта алов кардам. Чӣ? Барои чӣ? Ӯ дафъа шишкаи калон қатӣ омада будӣ. Во барои чӣ? Хай чилики дангал шишка мешавад, дандонат мешканад, сарат мекафад, баъд чӣ бозӣ накунем дигар? Майлаш. Чӣ ғами ҳами кӯдаки беақлам мехӯрӣ? Мон бозиша кардан гира. Бача, ман ки ғамша мехӯрам? Ягон бегона боша парво надорам. Онаш ба ҳоли худаш медонад чӣ кор кунам. Як ягон кори бад шавад чӣ? А бача, ту чӣ ба дарахта чапа кардӣ? Барои ҳамин навда. Ба фикр дангали зур мешавад. Барои як бозӣ ним дарахта чапа кардӣ? И девна дарахта чапа кард, бачаҳо бошанд як даврара кашида натонистанд. Толи каҷела меомад, толи чоркунҷа меомад, толи мисли калаи гов меомад. Ҳусейн ба филм трасоми, а? О, ту навай худ хестӣ. Мо даврара кашидем, бозиро сар кардем. Як кас ба дангал чилика ай даруни давра мезана ва дангала дар байни давра мемонад. Дигаре боша ба даруни даврара чилика мепартояд. Се правила дошт. Агар чилик даруни давра дароя, агар дангала занаву гузара, агар болои хатда беста, навбати чилик партофтагӣ мешавад. Бозӣ то 50-100 хола буд. Касе ки 100 хол бара, ана ҳамун ғолиб меброяд. Итак, бозӣ сар шуд. Зиндаӣ? О, а бача дандонон нестанд ку? Ҳама 100% давом додем. Чанд хол? 10та. Бара. Ана ҳамин хел, вақте ки 100 хола ҷамъ кардӣ, навбати зудавидан мешид. Шахси ғолиб баромада то се маротибара ай давра чилика дур мезанад. Шахси бойдодагӣ ай пеши чилик то даврара бояд зу буга. Агар то даврара зу гуфтан натонад, бояд шахси ғолиб шудара пуштора карда то даврара бара. Юҳу! Эне ки бозӣ гарини бад гузашт. Ана ҳамин хел. Ҳозира бачаҳо телефон, планшет, интернет доранд. Мо бошем як чилик, як дангал доштему халос. Стоп! Ишому ланка доштем. Хайна дар видеои оянда. Салом, учаҷон, ман омадам. Даста айданат гир. Дандонат канӣ? Ман тра 100 бор гуфтам ки чилик дангал бозӣ накар. Ман миллион бор тра гуфтам ки чилик дангал бозӣ накар. Раҳмати калон барои тамошои аҷраҷони ман. Умедворам ин филми тасвирӣ ба шумо писанд омад. Сипоси беандоза ба ҳамаи онҳое ки дар сохтани ин филми тасвирӣ ба ман кӯмак карданд. Агар шумо ҳам хоҳед дар сохтани филмҳои тасвирии оянда саҳм гузоред, рақамҳои Душанбе Сити ва Алиф дар комментарияҳо ҳаст. Ин албатта маҷбурӣ нест, танҳо бо қадри имкон. Бори дигар раҳмати калон бародарони азизу меҳрубон. То видеоҳои оянда сиҳату саломат бошед.